тамошобинони азиз, имрӯз як рӯз пеш ай конференсия май видеоро ай архива костаса шумода мемонам ва давоми қиссамона нақл мекунем ки барои шумо интересни боша. Тамошо кардани видео. Хулоси гап соати 11 шав шавҳарам омадан. қати бачаи холашон. қати як маз. ҳамон момент уже моҳи детанамин мегем ки актира моҳ шудеста буд. Картошкаро ҳамаро чиндагӣ будем, лимча кардагӣ будем. ба сари лимча хай да у хонаомон буд, ду хона доштем да қишлоқ, да подвали у хонао буд. Омад мара гирифт. Май да мардара бигем сис лимчаҳои вазбина ма мебардоштам. Мара гирифт рафтем лимчаҳора хай ма худаш ай подвал мебурора да метия ма мегирем да бачаи холаш метием бачаи холаш да камаз як аз да камаз истод хулоса инам хай лимчаҳора ҳамара бор кардем. Ана баъд омадан хулоса чойпойшон кардем ба саҳар буромадан рафтан. Хеле ки дар пеш гуфтам ку надоштак да кундошум телефон надоштак. Фақат телефони ма кати очаш гап мезад, мақсад кати ягон кас ки гап мезад, ба телефони ма гап мезад. Ами телефон дига иҷоза додагӣ набуд шавҳарам да хона. Хай ваям фаҳмидан мумкин бисёр азоб ки медод ай ҳамо родом додарша занг зада намедонам кадомира занг зада ки биёи мара баре ма дига наместам. Ва барои прописка кунӣ документҳои хича қати документҳои духтарчаи таваллудкардагӣ шавҳарам гирифт рафтак. Амхи омадагишта яке бора гирифтак рафтак шуна прописка кунӣ. Пагаш мешава ки як мошин мардак хонамон меоя. Хай додарш меоя, хешта борошон меоян, хай мардако безанак. Зангаш мезанан, ҳама мирна бигем хушрӯ ба ҳами муомилаи нағз. Ҳама қаждатш мекунан, мегум ку наомад, редка меомад, наёмад. Хулоси гап гуфтан хай ихе намешава, хай биё тайёр ша бурем. Агар ма бошам талхам кафтеся ки иёра мебарам чӣ кор мекунам. Хай сад накунӣ акао додарӣ ба ҳамин рӯзои сахтай. Додараш мақсад пошад дами як мӯза дох ки мебарамтона, тамом мебарамтона. Ҳамашон тайёр шудан, бе документ кундошум буромад. Духтароша гирифт, қай додараш буромадан рафтан, махдум тоқа мондум. Ба шавшашум омад ки аллакай ҳишка набуд. ҳам қазадак ма ки ту иёра гирезонди, ту иёра гуфти бира. Агар ки ман як калима гуфта бошум, бовар кунед намедонам, қасам хӯрдандам, ай худо метарсам, лекин ҳар кас аз рӯи худо гап зана. Тамоман худам намехостам ки бирава барои ки ҳам чапау хоҳаштаги будем, духтароша чиқадр дӯсти бад медоштам. Хай сабр кардам бисёр, мақсад телефон кард чиз кард ки нагаштан айрашон. Рафтан ба мошини майда, дилдаша намедонам чӣ гап шид. 1.5 моҳ ма ягом чӣ хӯрда натонистагим, шумо бовар мекунед. Ягом чӣ мехӯрам, дилам беҳазр мешава. Ай танҳоӣ, ай зиқӣ. Ҳама вақт дастиёрак да хона, кӯдакора нигоҳ мекарданд. Иҷа боша ҳам кӯдако, ҳам кори хона, агарот, гӯспандо ҳама да сарам гаштай. Намедонам ай куҷо сар кунам. Как будто